салом, барномаи модару кӯдак аст аз сомонаи оилати ҷӣ. нақши бозиҳо дар рушди кӯдакон. бозӣ яке аз унсурҳои асосии ҳаёти кӯдак аст, ки дар он омӯзиш, инкишоф ва таҷрибаи ҳаётӣ ба ҳам омехта мешаванд. дар марҳилаҳои аввали рушди инсон, бозӣ на танҳо василаи дилхушӣ, балки муҳити табиӣ омӯзиш ба ҳисоб меравад. таҳқиқотҳои илмӣ собит менамоянд, ки бозӣ дар рушди зеҳнӣ, эҳсосотӣ, ҷисмонӣ ва иҷтимоии кӯдакон нақши муҳим мебозанд. якум, рушди зеҳнӣ ва тафаккур. бозиҳо бо рушди хотира, диққат ва қобилияти ҷамъбасткунии иттилоот мусоидат мекунанд. дуюм, рушди эҳсосотӣ ва иҷтимоӣ. бозӣ ба кӯдакон имконият медиҳад, ки ҳиссиёт ва эҳсосоти худро ифода кунанд. дар равандҳои бозӣ кӯдакон меомӯзанд, ки чӣ гуна бо дигарон муносибат кунанд. бозиҳои нақшофарин, масалан мактаб, хона, беморхона, кӯдаконро бо муҳити иҷтимоии калонсолон шинос мекунад ва малакаи иҷтимоии онҳоро таҳким мебахшад. сеюм, рушди ҷисмонӣ. бозиҳои ҳаракатӣ монанди давидан, ҷаҳидан, партофтан ва гирифтан барои рушди мушакҳо, ҳамоҳангсозии ҳаракатҳо ва тавоноии ҷисмонӣ аҳамияти бузург дорад. ин гуна бозиҳо на танҳо саломатиро тақвият медиҳанд, балки танзими энергия ва рушди тарзи ҳаёти солимро кӯмак мекунанд. чорум, рушди эҷодӣ ва забонӣ. дар равандҳои бозӣ кӯдакон забон меомӯзанд ва малакаи нутқи худро инкишоф медиҳанд. гуфтушунӣ, нақл кардани қиссаҳо, иҷрои нақшҳо ва бозии тасаввуротӣ ба ташаккули хаёлот ва эҷодиёти кӯдак мусоидат мекунанд. хулоса, бозӣ ҷузъи ҷудонашавандаи раванди таълим ва тарбияи кӯдакон аст. он шароити муфид барои рушди ҳамаҷонибаи шахсияти кӯдакро фароҳам меорад. аз ин рӯ дар муҳити оилавӣ ва таълимӣ ба бозӣ бояд ҳамчун воситаи ҷиддӣ, педагогӣ ва инкишофи шахсият муносибат карда шавад. ҳар як калонсол, хоҳ омӯзгор бошад, хоҳ волидайн, бояд аҳамияти ин равандро дарк намуда, шароити мусоидро барои бозии озод ва самаранок фароҳам оварад.